Салом алейкум, ватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. Бародари азиз, касое ки граница одам мебаред, ба граница мақсад рафту омад доред, границаи Узбекистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, инчунин Қазоқистон. Дар даруни Қазоқистон як бародари мо Ҳусейн адаши мо кору фаъолият доранд, мағозаи тамоми таҷҳизотҳои мошин доранд, тамоми запчастҳои мошин дар мағозаи ҳамон кас ҳаст. Автозапчасти мошинатона соз мекунанд, мақсад тамоми ҷиҳаташ ҳаст мағозашон. Ба навора то охир тамошо кунед, мебинед адресҳоя, адресҳо дар зери навор мешавад. номерои бародарам Ҳусейн ном доранд, адда шумо дар зери навор мешавад. Метавонед занг занед, рафта дар ҳамонҷо запчастро бе посредник, мақсад баъзеҳо фаҳмидам ки посредникате рафта мегиртанд, нарху наво камтар қиматтар аст. Агар худатон прамой рафтед, мана бародарамо Ҳусейн тоҷики худамон черезамин кас гирифтед, арзон ва дастрас аст. номерои бародар дар зери навор мешавад. WhatsApp Ҳусейн номерошон, занг мезанед, проблематонро ҳал мекунед. мошинатон агар аз нима роҳ шикаста бошад, мошини калон майда фарқаш не, тамоми запчастҳои мошин доранд. зангатонро бародарамо интизор, заҳмат намекашед, азоб намекашед. бародар Ҳусейн дар хизмати шумо. ассалому алейкум. бор дигар салому алейкум дӯстони азиз, ҳамватанони азиз. чихеле ки дар навор мебинед, дар кӯчаи Жидел Пайсин дом 25 бародари тоҷики худмон кор мекунанд, кору фаъолият мекунанд. Ҳусейн ном доранд. ин кар уже дар Қазоқистон местне гӯем хато намекунем. иншоалло агар ягон проблема шуд, шумо ба ягон мошинатон шикаст, ягон запчасти мошин лозим, ба номерои зери навор Ҳусейн занг мезанед. номеро WhatsApp-ашон кор мекунад, фақат ба WhatsApp занг мезанед, суҳбат мекунед, менависед чӣ проблема доред. бародар Ҳусейн проблемаи шумои худохоҳ ҳал мекунанд. ба шумо барори кор роҳи сафед. дар амони худо бошед.